Умедворам, ҳаматон хубу сиҳату саломат ва сарбаланд ҳам бошед. Ташаккур ба ҳамаи шумое, ки мебинен, паҳн мекунен. Ростӣ, имрӯз рӯзи якшанбе, гӯем ки камтарак як пикники на тоҷикӣ кардем, як каме дар боғ шишта истироҳат карда, бигем, ҳамроҳи мардум. Аммо рости, телефон кофта шиштагӣ будам, якта ҳамдарди худмо пайдо кардам. Ҳамдарди ма як ҳаҷвнигор аз Ғарибшоҳ, яъне бародари Бахтиёр. Воқеан ҳам, бигем ки, дарди мара гап зад. Ҳам чизе ки, бигем ки, солҳо мешавад, ки ман аз ин камбудӣ ҳарф мезанам, солҳо мешавад, ки ман ин камбудиро, бигем ки, рӯи экран меорам дар Ютуб, ки ҳамватанои азиз, яъне обрӯи миллат, обрӯи ватан дар дунё, мо утра ҳамчун як гадо мебинанд, ҳамчун гадо мешиносанд мардуми тоҷики моро. Фақат ҳамин «Илтимос, хайр кунен, илтимос, хайр кунен». Кӯчаҳоам пур шид, рафти чизда, бозорҳоам пур шид, дуруни Ютубам пур шид, Тиктокам пур шид, ҳамаи ҷо аз ҳамин, бигем ки, «Илтимос, хайр кунен, ёрдам кунен». На пам касалай, на температура дора. Ин чизе аст, ки, бигем, бисёр як дарди калон аст. Агар ки мо воқеанам назар кунем, дар Индия ҳатто ки кӯдакҳоро ё ки, гӯем, инсонҳоро ҳамин хел мехаранд ё ин ки медузданд, мебаранд, чишмои ӯро кур мекунанд, почаҳошона мебаранд, дастошона мебаранд. Баъд аз он бурда, бигем ки, дар кӯчаҳо мемонанд, попрошайничать мекунанд ва пул кор мекунанд. Иам як мафияи калон аст. Ин чизе ки хеле простой чиз нест. Аз он ҷумла дар Россия, аз он ҷумла дар бисёр давлатҳо ин чизо ҳаст. Ин чизо ҳаст, ки, гӯем, мардум пул кор мекунанд аз ин чиз. Ман пушти камераро мегардонам, оператор мара съёмка кунад, барои ки қабида истоданда камтар неудобнотар аст. Ба ҳар ҳол, агар шумо хафа набошед, инҷа тарбуз, шашлик доштем. Анака хишрувак як операторӣ карда, ма суханома ба охир бирасонам. Ана, дӯстои азизам, ки бошен, поёнтар биги, баланди бад наги. Аҳа, шай пикника шортик дорем, чикор кардааст? Ана, дӯстои азизи ма, ки бошен, ин чиз бисёр мушкилиҳои калон дорад. Воқеанам, дар пушти ё кӣ местад? Чаро то имрӯза таҳқиқ намегзара аз ҳамин инсоно? Ман намегӯм, ниёзманд дар Тоҷикистон нест. Албатта ки мо дар Тоҷикистон ниёзманд дорем, ниёзманд мо дар Тоҷикистон дорем, аммо на он қадаре, ки, бигӯем ки, дохили Ютубу дигар ҷо дигар аз хайри мардуму аз саховатмандии мардум дигари қадар, бигӯем ки, инсонҳо сахт истифода баранд. Шояд пушти ино ягон амният истодагӣ аст, ки то имрӯз ина, бигӯем, то имрӯз ина ҳеҷ ка таҳқиқ намекунад. Як одами, бигӯем ки, дар дохили хонааш як инсон аз номи дин як духтара фан карда зино кунад, ӯра то хонаша бурда, камераҳо монда, ӯро, бигӯем, ҳама ин кора мекунанд дар ҳаққи ӯ, то ки пайдо кунанд, ки аст. Аммо ин қадар рушд ёфтагӣ аст, ки ин талбида чи интернета, чи дохили ватану бозору кӯчаву ҳамаи ҷо ҳамин қадар пурешидагӣ аст, ки ҳеҷ кас ина таҳқиқ намекунад, ҳеҷ кас. Ман фикр мекунам, ки пушти ин кадом амнияти истодагӣ аст, ки аз ин маблағ ба даст меорад, аз ин маблағ ба даст меорад. Барое ки бозорода, кӯчаода, дигар ҷо пурри талбанда ҳаст, чӣ ба ҳамуро як бор айқафош рафта нигоҳ намекунанд? Ё ин ки блогерҳо мераванд, сад хонаҳоро мегиранд: инаи касал аст, инаи дигар аст, инаи дигар аст, инаи маззаш нест, инаи давление дорад, инаи, намедонам, температура кардагӣ аст, инаира фарзандаш нест. Ҳаминора кӣ таҳқиқ мекунад, ки дар олами Ютуб медрои, обрӯи тоҷик ҳамин қадар фуромада рафтагӣ аст, ки Дар ҳама ҷо гадоӣ, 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 гадоӣ. Наход ки як амнияте набошад, ки ина як бор таҳқиқ кунад, ки ҳамон одам ки ҳаст, чӣ ҳаст. Чаро як организатсияи мекушодагӣ ҳам хеле металбидагӣ инсонҳо, чаро як организатсияе бигем, ки намекушоянд, ки давлат ӯро назорат дошта бошад, ҳукумат дар назорат бошад, ки ӯ кира гирифта истодааст, кадоми телефони айфон мехара, ӯ мерава блогер мешава, мерава кӯчода мара ина занг задан ку омадам, инаи апара дидам, инаи апа баклашка ҷамъ кардааст, хонаи апара бибин, апа ина гудакош гишнай, апа дута гиря ку. И чӣ ҳаст аслан худаш? И чӣ муқом аст, ки ҳама металба, ҳама блогер ба гадогер табдил ёфта ва пул ҷамъ мешавад? Чанд сум пул ҷамъ мешавад? Аз кӣ ҷамъ мешавад? Ин мардуми бечораи муҳоҷирам ака хайр шава гуфта додестанд, додестанд, додестанд. Ине чӣ ба як кас чӣ намекунад, таҳқиқ намекунад? Ира ҳами ки дар рафта истодааст, чанд сум омада истодааст? Инаи Сбербанки мо, инаи Тоҷик Сити мо, инаи Душанбе Сити, инаи Кулоб Сити мо, инаи Хуҷанд Сити банкҳои мо метавонем, ки дар ҳамин ҷа, дӯстои азиз, кӯмак кунед. Инаи Сбербанки Россияи мо метавонем, ки шумо кӯмак кунед. Ва бозингарое ки меброянд рӯзи рӯз: лотаре бихар, бача, ина мошин мондум, сета мошин мондум, дута мошин мондум, чорта Лексус мондум, сета хона мондагиям, ина бача 1000 сумети, ина ҳазор, ина 30 билет мондааст, ина 70 билети дига мондааст, ина бача бихар, ина бача бихар. Кӣ инора таҳқиқ мекунад? Аз назорати кӣ мегзарад? Аз куҷо, куҷо да ин инсон налог меспора, куҷо да инсон як кор мекунад, ки итари бозӣ гузарон, итари бигем, ки миллата кидать мекунад? Аз куҷо мегиранд ин чизора? Куҷо дай ҳукумат? Фақат Бадахшон яроқ гирифта рафта наметавонед, фақат инсоне ки аз камбудӣ гап мезанад, ӯро террорист гуфта наметавонед, фақат думдуми Далер Эмомалӣ бурда, Далер Эмомалиро зада наметавонед. И чи аст и аферизме ки шида истодааст? Ин чӣ аферизм аст? Чаро шумо инора як бор назорат намекунед? И ки аст, ки дар Олмон истода ё ки дар Полша истода ё ки дар Москва истода: бача, билета бихар, ина сета мошин мондагим, ина чорта мошин мондагим, инам билета мехари, бозӣ честно мегзара? И чӣ ҳаст аслан худаш? Чаро ира ҳукумат таҳқиқ намекунад? Чаро ҳукумат ира назорат намекунад? Чаро амният ай пишти кор намекунад? Иш гадогӣ кардеста, иш фиреб кардеста, иш мошенникӣ кардеста, иш лотаре бозӣ дорад. То кай ҳамин чиз давом метавад дар ҳамин миллат? Ё ки ин миллат ҳукумат дора, худаш соҳиб дора ин миллат, ё ки не? Ё ки шумо да фақат ғулом дар кор аст, ғулом дар кор аст, ғулом бо ғулом, ғуломи дигари таҷовуз куна, ғулома ғуломи дигари кидать куна, ғулома ғуломи дигари фанд куна? И чӣ ҳаст аслан худаш? И чӣ ҳаст? Ку а Ютуб ку налог мегирем. Кадоме ки Ютуб канал дора, биё налог бите, кадоми канали Тикток дора, ба Тоҷикистона биё налог бите. Аммо чаро инаи бозиё налог наметавад? Чаро инаи гадогеро налог наметавад? Чаро таҳқиқ намекунем, ки ин гадогер чанд сум пул ҷамъ мекунад, куҷо мекунад ин пула, ва ҳамон одам дар ҳақиқат ниёз дорад дар ҳамин чиз ё ки надорад? Чаро сабти ном намекунед ам хеле инсоное, ки дар ҳамин чиз? И воқеан барои обрӯи миллат аст, ин шармандагӣ дар миллат аст, ин нанг дар миллат аст. Дар нами давлатам ҳастам хеле организатсияи хайриявӣ, яъне ки ӯо легально ҳастанд, сабти ном ҳастанд ва барои худшон утоқ доранд. И хеле камбудӣ мешава, ӯо таҳқиқ мекунанд, ӯ одама ҳафт пуштша мекованд, меёванд, ки ту чӣ ту ва чӣ мехоҳӣ, ту чӣ камбудӣ дорӣ. Баъд аз он ӯра бигем, ки ҳақиқат чия. Ҳоли блогер ягон ҳақиқата намедонам. Мара занг задан, намҷая апаку дар нами байни ки худаш тоқа зиндагӣ мекарда ку, ина ма омадам, инамира бародаро, ина картара мондагим, илтимос, ёрдам кунед, нами апара ай байни ки як ҷои ободтар барем. Ҳоли ӯ чӣ ҳаст, номаълум аст. Ҳоли ӯро кӣ таҳқиқ кардагӣ аст? Яъне чанд қадар ӯ чи аст? И давлат дора ӯ оапа. Агар и хел камбудӣ боша, пас бигирен, муроҷиат ба давлат кунем. Бигӯен ки инами тари ҳаст давлат, ҳукумат иҷа биё, биё амният иҷа биё, биё раис иҷа биё. Ӯ ноҳия раис дора, ӯ минтақа бигем раиси вилоят дора, раиси колхоз дора, раиси совхоз дора, раиси ҳамаи раисаку ӯ минтақа дора. Мефаҳмед? Ҳамаи коргар отдел дора ва ғайра ва ғайра, коргаро ҳамаша дора. Не ки мутаассифона ҳеҷ кай ҳаму хабар надора. Я блогер мерава, ай хонаи ӯ съёмка мекуна, гудакҳои ӯра мегира меёра, намедонам, арробада баклажка мегира, съёмка мекуна, дар кӯча съёмка мекуна, дар дигар ҷо съёмка мекуна. Хона ман хона надорам дар Тоҷикистон. Хонаи мара ман нишон ту, ман инами хона ма аз спутник суратча мегирам, дар ҳами ҷа мемонам, ту дар анами картинкаи ҳами мемонам. Хонаи ма чапа аст, ман квартира мешинам. Ман не қадар қарз дорам, не ки як бор намегӯм ки е бародаро, мара кӯмак кунед. Дар хонаи мо шашта нӯҳта ятим аст, дар хонаи мо 9 ятим аст. Ман шавам кор мекунам, рӯзам кор мекунам, намедонам, ҳамаи кора мекунам. Наход ҳамо апа ака надошта боша, додар надошта боша, хеши табор надошта боша, наход раис набоша дар уҷа, дар ҳамқишлоқ надошта боша, ҳамрайон надошта боша ӯ апа, ки ҳамура бигиранд дастгирӣ кунанд. Ҳамо мушкилиро диден, навора карда пеш аз ютуб мондан, бигирем бирен пеши раис, бирен пеши духтур, бирен пеши ҳаму ҷамоат, бирен, намедонам, нашид болотар районашда бирен, нашид вилоятишда бирен, пеши раис бидроен, бигӯ раис, ина ин навор аст, ина ман инами апара кардам, инами навор инами мушкили апа дора, биёен ира якҷоягӣ ҳал кунем, то ки ҳамин чиз наброяд дар ҷаҳон, ки мо шарманда шавем. Ман ба худо ку баъзан ҳолатҳо мешинам, ҳайрон мешавам, ки то кай ба гадогӣ ҳоҷияти миллат мепӯшонем, то кай, то кай раҳми мардума мо меёрем, то куҷора мо меёрем раҳми мардума, то кай мо мардума илтимос ина ҳеҷ ка надора, соҳиб надора, бечора, ёрдам кунед. Айб нест одамое ки ҳам блог мекунед, одамое ки бигем ва ғайра корҳо мекунед. Ба умеди пул шида барои шумо обрӯи миллат дар кор нест. Шумо фикр намекунед як бор, майли Эмомалӣ сад гуфти ҳамон гапо нобуташ, майли ӯ ҳайвон шид, майли ӯ беақл шид, аммо ту фарзанди ин замин фардо намегӯӣ ки эй инсон, инами тоҷик ҳозир ман гадо гуфта дар интернет бировардистам, бехона гуфта бировардистам, бедар гуфта бировардистам. Ман намефаҳмам шумо ба кадом каллаи кора мекунед, ба кадом ақл. Ҳам куншанаҷиқ овоз намерава ба фикр, ба кадом ақл шумо ин кора мекунед ку ман аслан ку ақлам намегирад. Шумо на обрӯи миллата мефаҳмед, на қадри худтона медонед, на ҳичра ку ба худо намедонед. Ҳама талбанда, ай милои мачид саркардаги талбанда, то бигем ки раиси ноҳия талбанда, то Эмомалӣ талбанда, давлатҳо мея пул мепурса, иш мея мега миллатам хароб аст, як ҷора об занак видео мекунанд, медаванд, ана ёрдам кунен, талбандаки кунен, ана иҷа шава талб. Э бача, э мефаҳмем ки Тоҷикистон ба як давлати гадогӣ дар дунё муаррифӣ шид уже. Кадоме ин забона медона ку қадри мо гумшидагиш ҳамин аст. Мо як замоне баъди ҷанго дар хона ҳичи надоштем. Ман ҳамира барои шумо конкретно бугум, ҳичи надоштем, хӯрданда нон надоштем. Баъди ҷанго ҳамин хел ҳолат шид, хӯрданда хона ҳеҷ када нон набуд. Медонед мо чӣ кор мекардем? Очаи ма пиёза мегирифт, ҳамин пиёза 4-5 пиёза реза мекард, ова мерехт, руға набуд, просто меҷӯшон ку унамура ку ҳоб мекашидем, уна маззаи пиёз дошт. Руғана дар лавомо мешакидем, как будто мо руғанӣ хӯрдагием. Очаи ма ҳама вақт мегӯ ки бачаам, дастархони каса нигоҳ нака, агар боша наган ки ё гишна. Бадтарин чиз инами аст ки обрӯи ту мереза мерава, ки гишна будани тура як кас бифаҳма. Қадртам гум мешава мерава дар ҳолате ки гишна будани тура як кас бифаҳма. Вақте ки ту гишнаи, ту нодори, нотавони ку ҳама дар болот зур мешава. Ҳамун як шерам агар ярадор шиданша як ҳайвони дига, як шакали дига бибина ки ҳамун шер ярадор аст, ҷангида наметавона ку ҳамла мекуна, мекишаш. Бояд Сири миллат, сири ин давлат байни худмон боша, камбудии Эмомалиам байни худмон боша. Мо бояд ира ҳал кунем, на ин ки каси дигар дар инҷа дахолат кунад. Мо ҳаққи касеро дахолат кардан дар камбудии давлати мо бояд натиҳем. Ҳеҷ вақт иҷозат натиҳем як журналист, як давлати дигар ё як инсони дигар Эмомалиро ганда бига. Гандаам боша ку, мо бояд позволять накунем ӯра ганда гуфтанда. Мо худмон медонем гандаи худмон ҳал мекунем. Як журналист мебироя, Тоҷикистона ганда мекуна ку, мошолло, мошолло, да таш пир мекунем комментарияра. Вот он она правильно говорит, он правильно говорит. Ту фикр намекунӣ, ки берун аз ту твори наи калаи мағз та, як бор фикр кун, ки дунё ӯра мебина. Ту худат як кас давлати тура таъхир кардестай, як кас ту бо мехези, ӯра мегӯӣ мошолло, правильно гуфта истодааст. Ту бинавис, бугӯ: гӯш ку, кори хита бикӯ, давлати хита чақаша. Ганда Эмомалӣ ганда боша, пӯст не ки ай май президенти май, давлати мадай, ман худам ҳаллиш мекунем ира. Ман ира ба тра намемонам. Эмомалӣ моро куште, латача гирифта давидан чӣ фоида дорад? Ки тара омада даста мегирад? Просто ту сири дохилӣ хитакӯӣ мекунӣ беранда, халос. Мисли наму гадоӣ сири дохилӣ та мегирӣ, ҳуй мекунӣ, ягон чизи дигар нест. Бо намедонистагӣ одам медонад, ки ай ёра киштан палож набудааст, ёра задан мумкин будааст, ай ёра ҳамун президентошон таҷовуз кардааст, мо ҳам мекунем, ё соҳиб надорад. Мо бесоҳиб будани худмонро дар ҷаҳон нишон додестем. Аис гадогӣ, аис бесоҳиб будан мона дар ҷаҳон нишон додистем. Дар пеши ман як инсон агар Эмомалиро ганда куна, ман мухолифи Эмомалим ку, ман позволять намекунам ӯ Эмомалиро ганда куна дар пеши ман, барое ки Эмомалӣ гандаам боша, ай ма аст, яъне ки ҳамватани ма аст, тоҷикистонии ма аст, ӯ тоҷикӣ аст, мо да як ватане. Ма позволять намекунам ҳамватани мара як каси дигар бихеза ганда кунад. Мухолифам боши, мард шидан дар кор аст, номард не. Ман да ягон чорабиниё, ҳамин организатсияое ки ман мешинам, ман иҷозат наметиҳам як касаку Эмомалиро диктатор бига ё ки як гап бига. Мегӯм: диктатор аст, ӯ ай мо аст, мо худмон ҳаллиш мекунем. Ту метавонӣ дастгирӣ карда инами соҳада моро дастгирӣ кар, тамом, мо худмон ҳал мекунем. И гапа ту нагӯ, барое ки ӯ туда диктаторӣ кардагӣ нест, ӯ мада карда истодааст. Ӯ кае ки туда диктаторӣ куна, унав вақта бугӯ диктатор аст. Давлати ту обод аст, тинҷ аст, ай пай давлати худа ча, давлати мада кордор наша. Ман иҷозатш наметам. Не, на самом деле ман баъзан, ман аз бисёр чизое аст, ки ман шумода ошкор гуфта наметавонам. Ман позволять намекунам ҳамватани худ, агар петух боша, агар ки кунте боша, муханнас боша ку, ман иҷозат наметам як миллати дигар ҳамватани мара муханнас бига. Муханнас аст, аз ма аст, аз ҳамватани ма аст, ман худам қатиш ҳал мекунам проблемаро. Ту ҳақ надорӣ лезить карданда. Ҳамчуноне ки ман худма позволять намекунам дар давлати як каси дигар, уҷа муханнас аст, уҷа намедонам диктатура аст, уҷа чизе боша набоша, ман позволять намекунам дар давлати ӯ, дар камбудии ӯ худма дахолат чӣ кунам, лезить кунам. Мефаҳмед амира? Шумо ҳамада иҷозат додестем, аиси гадогӣ карда бировардестем, аиси ютуба пиррай гадоӣ кардем. И тарафи дига боша, биги бача гуфти ҳамун гапо, ки мора Эмомалӣ киштестай, мора Эмомалӣ задестай, додубоемон дар тамоми дунё, дар осмон Эмомалӣ, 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 Эмомалӣ. Бо иҷозат метем дигар касами гапа бига? Натен иҷозат як каси дига и гапа гуфтана. Диктатор аст, хуб кард, диктатор аст, аз мо аст, мо худмон ҳаллиш мекунем. Проблема дора, хуб кард, проблема дора, аз мо аст, мо ҳаллиш мекунем. Мебахши, геморрой кун таку рафта да дигар кас нишон нате, худат лечение ка геморройта. Всё равно ку ӯ намега, ӯ мега кунш геморрой будаст, мерава, халос. Ӯ намея тара лечение куна, ӯ намея ба тара пул табра кунта лечение ки геморройта. Ӯ просто ин чиза истифода мебаранд. Рӯзе мешава, бо бар сари хита истифода мебаранд. Имрӯзам дар тамоми ҷо беқадршидагии миллат айнан сари инами аст, айнан иними чиз аст, ки мо беқадр шида рафтем. Мефаҳме намера? Ва ҳукумат и гадогерора камтар контрол ка, амният бира, биқа, биёр, бипурс, бигем ки биги, аммо инсоне ки муҳтоҷ аст. Бира хонаш. Мо у қадар муҳтоҷи миллион надорем. Боша ҳаст муҳтоҷ. Бирен худи ҳукумат кӯмак кунен. Хона надора. Кӯшиш кунен як 4 сотиқ заминиш битен а як ҷо. Як организатсияи давлатӣ дар ин кор ташкил кунен ки ҳамун инсон бигем як организатсия боша, давлат контрол куна ура, дахолат дошта боша. Бигирен як хонача пӯшен битен, тамом, ҳамин проблема ҳал мешавад. Шарт нест дига ӯ занака тамай блогероҳо ма просмотр бигирам, ма ютуб пул кор кунам, ҳама дар дасташ телефон бирава, ку апа гап за, ку чӣ ҳол дорӣ, ку апа ку чанд сум ҷамъ шид. Чӣ қилиқ аст аслани? И чӣ қилиқ аст? Як бор шумо обрӯи ояндатона фикр мекунед ки оянда дар уҷа фарзанди шумо зиндагӣ мекунад, оянда дар уҷа наслотон зиндагӣ мекунад. Шумо як давлати бузурга ба гадохона табдил додем. Ҳама дидагӣ одам мега ина гадоҳо, ина гадоҳо, ана биги гадо, ана биги гадо. Иҷа ҳамин ютубу тикток да медрои ку пури талбинда шидаста. Мо ки ҷойро ёфтем, ҳамҷо талбидем да. Илтимос моро ёрдам кунед, илтимос моро ёрдам. Э бача, ӯ як бор ёрдамат мекунад, ду бор мекунад. Не ки обрӯи миллату ватанат чӣ мешавад тада? Чӣ мешавад дар уҷа обрӯи миллату ватан? Обрӯи ояндаат чӣ мешавад? Мегӯм ки мо далавомо руған мекардем, кӯча мебиромадем, гишина будем. Гишина бақлашка мақлашкаро поёношам чиликомона тиқида шакида далавомон мекардем, кӯча мебиромадем, қатъи одамо бозӣ мекардем. Ҳеҷ ка намедонист ки дар хонаи мо ҳечи нест. Одамо фикр мекарданд ки доранд хонашонда. Не ки як бор рафтаи хонаи кас нон наталбидем. Барое ки позволят намекардем, моро ҳамин хел тарбия кардагӣ аст. Камбудӣ дохили хитта аст. Камбудӣ табера наброр. Агар ки мегӯм ку як шера бидона ки як шакал бидона ки шер ярадор аст, ҷангида наметавона, шакал шакал шакар шакал шакал ҳамла мекуна, мекиша шера. Шумо яраи хитона нишон додестен. Ҳа биги ки кунум геморроя, ҳа биги ки намедонам маиб шидам, ҳа биги ки то кайра давом метен шумо? То кай ба гадоӣ рӯз мебарем? То куҷора мебарем ира? Бовар кунед дӯстои азиз, бугум гуфтанӣ зиёд аст. Ман хоҳиш мекунам аз ҳукумат ҳамин чизи гадоиро ҳам як организатсия легал накунен, контрол да боша. На ин ки гуфти ҳамун гапо ҳама телефон гирифта бидава занакора съёмка кунанд, ина ёрдам битен, ина ёрдам битен, ина ёрдам битен. Э хайр кунен, исм мачид ба мачид дар Россия рафта хайр мепурсанд. Ёрдам кунен, хайр кунен, барои хотири тоҷик, барои э ягонташ барои хотири тоҷик нест, ҳамаш дурӯғай. Барои кисаи хи чунай просто номи тоҷика бад карда гаштесен, номи ватани мара шумо бад карда гаштесен. Уҷа ватани ма аст. Ман намехоҳам ки ватани мара ҳамчун гадо бишносанд дар дунё. Ва ягон давлати дигар ҳақ натен ки президента диктатор бигав ё ки дигар кас бигав. Диктатор аст мо аст, геморрои мо аст, мо худ мо лечение мекунем, ту кордор наша. Бояд не хел гап занем. Ҳақ натен ягон каса. Гордость, йигитира биқапен гордоста. Худо нигаҳбон то боша. Ёмарайхел. Ҳозир дӯстои азиз. Худо нигаҳбон то боша ҳамватанои азиз. Ана че мавие ки рақс бозӣ ин чиз аст, гордостона биқапен. Дӯстои азизом, ин ҳамиҷа шиштагӣ будам, ози ҳамин дидеста будам. Мегӯм ку ташаккур ба ҳамун бародар Бахтиёре ки аз Ғарибшо, яъне ки масъаларо ҳамдарди ман будааст, воқеан ҳам ҳамфикри ман будааст. Баромад дар ин масъала гап зад. Бас кунен ин чиза. Кӣ медонад дар пишти киҳо истодагӣ аст, ки чӣ қадар пул кор кардестанд. Ҳар рӯз ҳамон занакора съёмка карда ва мардума съёмка карда. Ӯ ба умеди пули худ, чун ку обрӯи миллата рехтан пардохтан, мефаҳмед намера? Мефаҳмем ки мо дар ягон ҷо дига обрӯ надорем. Моро ҳамчун як гадо мешиносанд дар интернет. Ин интернет як Тоҷикистон намебинад, тамоми дунё мебинад. Субтитр қатӣ мезана ку субтитра. Инамун ҳамҷо боло да инамо чияк ҳаста. Бизанед субтитра, ҳам видео тамошо карданда точка ча ҳаста. Амро бизанед субтитра, любой языка интихоб кунед, инами гапи задагии мара ку перевод мекунам метатон. Ба любой забон, хоҳен англисӣ, хоҳен немисӣ, хоҳен одамо субтитр қатӣ тамошо мекунанд. Поёнда менависад гап задагии шуморо. Барои ҳамун қурбони ҳамаи шумо, ҳар як тоҷикистонӣ илтимос ай шумо ва амният чӣ меки ай дигар кор камтар обрӯи миллат ҳам фикр кунед охи шумо. Ман мегӯм ку ма ҳамин рӯза ма позволят накардам як инсона ки Эмомалиро диктатор буга дар пеши ман. Ман мегӯм пушдаанта. Эмомалӣ геморрои мо аст, мо худмон ҳалш мекунем. И ҳаққатада ҳеҷ ка надодааст гуфтанда. Бирауна президенти хита бугӯ, диктатор аст, соз аст, демократия аст, ӯ проблемаи хита бугӯ. Проблемаи ма дар алаш наша. Ман мухолифам бошам, ман мухолифи мардакам. Ман мухолифи ноит мекардагӣ мухолиф нестам ки дар кӯчаҳо ноит карда бигардам. Як касе Эмомалиро диктатор буга ку, о ты брат правильно сказал. Ман мегӯм пушдаанта. Тра и ҳақа надодааст ҳеҷ кас. Бароям саломат бошед, худо нигаҳбонтон бошад. Фаромӯш накунед дӯстои азиз дастгирӣ кардана ва бироен, бироен против ё бироен, против Эмомалӣ биромада наметонем, против ё бироен, ай давлат талаб кунем то ки ираку ин масъаларо мо ута ҳал кунем, яъне ки якҷоягӣ бояд ҳал кунем. Ира ҳал накунем ку ин чиз бисёр шид рафт, и ганда бисёр шид. Садақа хайр, садақа хайр. Дигар ку ма тоқат намекунам, бовар кун. Ташаккур барои Бахтиёр аз гурӯҳи бигем ки чиз Ғарибшо. Бештар бихезонен ва думдуми ҳамин инсонҳо бирен, биковен ки аст, чи аст. Унам гуфтест ку як мошин меёра, мусфеда мемона мерава. Ман намедонам дар Саховат дута кампира як мошин меовард, тонировка кардагӣ буд ҳамун замонда, ки буд намедонам, меовард, мошина мефуровард. Дар Саховат шумо ҳам медонем, бисёр дидагӣ ҳастем. Дар зимистон дар болои барфо мешишт, лоёда мешишт, як кампир металбид, одамо пулш медоданд. Шояд ки тари бизнес шидагӣ асози какой-то группа ташкил шидагӣ, одаморо инам тари мебаранд, гадоида мусфедора маҷбур кардестанд, гадоӣ кунанд, пул кор кунанд. Проститутсия ҳаст, хеле маҷбур мекунанд, мебаранд, пул кор мекунанд, хеле гадоиё ҳаст. Ин чиз дар Индия аст, гӯдакҳоро мебаранд, дастошам мебаранд, чишмошам кур мекунанд, то ки одаморо раҳмаш биёяд, ба ӯ гӯдака пул бита. Медонед, миллион миллион кор мекунанд аз пушти як группае аст ки нами мафия нами қати кор мекунанд. Дар Россия ҳам аст ин чиз. Кампирҳоро мебаранд, дар бозорҳо, дар дигар ҷо мемонанд, метарсонанд, бигем ки металбонанд, бегаи пул мегиранд, пулошон ай дастиш мегиранд. Ки медонад дар Тоҷикистон ҳам ози ин чиз 100% ягон амниятиро контрол кардеста. Барои ай пушти ишен ва ҳама вақт бигем ки кӯшиш кунем ки ватанмон обод кунем ва обрӯи ватанмона дар тамоми ҷо ку бояд боло бардорем, на ин ки поён бизанем. Худо нигаҳбонтон бошад. Ташаккур барои бигем подписка ва дастгирӣ, лайкотон, просмотротон. Ака ман давом метавам дӯстои азиз, инаҳа бигем ки ҳоло иҷа иҷоли гӯшт мондагиай ва тарбуз мондагиай, лимони дигар, бигем ки пиёз қатӣ, бигем ки ака ман ира давом бутам. Дӯстои азиз, худо нигаҳбонтон бошад, саломат ва сарбаланд бошед. Ина дар пикник истироҳат ҳам бошем, ҳама вақт барои даёди ватан ҳастем. Саломат, сарбаланд. Подпискаро фаромӯш накунед. Айсар тамошо ку бародар, агар нав омада бошӣ, иншолло ки навора баъд мебинӣ. Худо нигаҳбонтон бошад.